рустами шомурод собиқ вазири адлияи тоҷикистон ва ҳамакнун вакили маҷлиси намояндагон пешниҳод кард ки барои шахсоне ки аз адои хизмати ҳарбӣ саркашӣ мекунанд намуди алтернативии хизмати ҳарбӣ ҷорӣ карда шавад. қонун тартиби нави хизмати ҳарбиро пешбинӣ мекунад. дар ҳоли ҳозир шумораи шаҳрвандони дар захира буда ҳар сол бо сабаби маҳдудияти синну соли эҳтиётӣ дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи кишвар коҳиш меёбанд. ин чораҳо шумораи захираро аз ҳисоби ҷавонон зиёд мекунад ва мушкилоти дур шудан аз ҳуқуқҳои конститутсионии шаҳрвандони кишварро бартараф месозад, гуфта шудааст дар паём. матни ислоҳот дар сомонаи парлумон нашр шудааст. ба гуфтаи муаллифи лоиҳаи қонун, ҷавонмардоне аз 18 то 27 сола метавонанд бо пардохти боҷи давлатӣ хизмати артишро харидорӣ кунанд. ҳаҷми боҷи давлатӣ дар вақти интишори лоиҳаи қонун то ҳол маълум нест. бояд қайд кард ки мушкили норасоии сафи қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон тақрибан 30 сол боз вуҷуд дорад. ҷавонон бо сабабҳои гуногун аз хизмати ҳарбӣ саркашӣ мекунанд. аз ҷумла шароити бади боздошт, камғизоӣ, дастнорасии ёрии саривақтии тиббӣ ва яке аз асоситарин сабабҳои нахостани хизмати ҳарбии ҷавонон дар артиш ин поймолшавии ҳуқуқи навсарбозон мебошад. солҳои зиёд аст ки мақомот мушкилии норасоии сафи қувваҳои мусаллаҳро бо ёрии муҳосиркунии муташаккил, бо ибораи дигар облава, ҳал мекарданд. хешовандонро бо ҷавобгарии ҷиноӣ метарсонданд. ҳатто ҳолатҳое сабт шуданд ки то нақшаи довталабон ба хизмати ҳарбӣ иҷро нагардад, ба тамоми деҳаҳо барқро қатъ мекарданд. коршиносон қайд мекунанд ки бо чунин тасмим режим умедвор аст ки ҳам мушкилоти норасоии артишро ҳал мекунад ва ҳам албатта буҷаро бо пардохтҳои иловагӣ пур мекунад.